чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба карате киёкушинкай миёни калонсолон дар толори варзишии донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон гузаронида шуд. ин тасмим ба он хотир рӯй даст гирифта шуд, ки дар донишкада кафедраи якҳарбои шарқӣ фаъолият мекунад, ки дар он ихтисоси карате киёкушинкай ба донишиён омӯзонида мешавад ва маҳз баргузории чунин мусобиқаҳо метавонад дар самти хубтар омода шудани донишҷӯён таъсири бузург расонад. наздики 120 нафар дар чемпионати имсола аз рӯи 15 вазн нерӯсанҷӣ карданд. масъулини мусобиқа мегӯянд, ҳамеша барои пайдо кардани чеҳраҳои нав чунин мусобиқаҳо муҳиму саривақтӣ ҳастанд ва онҳо мехоҳанд дастаи якачини кишварро барои иштирок дар чемпионати Осиё мукаммал кунанд. ҳар сол чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози шумора, аз лиҳози сифат, аз лиҳози техникаю тактика варзишгарони мо хеле ҳам боло рафта истоданд ва дар баробари ин кӯшиш дорем, ки дар тамоми гӯшаю канори ҷумҳуриямон мақсади асосии мо барои равона намудани солимияти мардум, солимии ҷавонон наврасон мебошад ва барои тамрин, барои ширкати ҷавонон дар қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ҳам мо кӯшиш мекунем, ки кори худро анҷом диҳем. пеш аз ҳама дар баробари ин ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки 1 декабри соли 2024 дар ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпионати Осиё баргузор мегардад ва мақсади асосии ин чемпионат ҳам аз муайян намудаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон байни наврасону бузургсолон мебошад, ки барои иштирок дар ҳамин чемпионати Осиё. вақте ки гап сари интихоби беҳтаринҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз меравад, бешак рақобатҳо ҷолибу диданӣ сурат мегиранд. дар умум ҳама вақт дар карате киёкушинкай миёни калонсолон сатҳи касбии варзишгарон ба хубӣ мушоҳида мешавад, чӣ аз ҷиҳати техника ва чӣ аз ҷиҳати зарбаву иҷрои усулҳо. ман имрӯз дар ин мусобиқа баромад мекунам. мусобиқаи чемпионати Тоҷикистон карате киёкушинкай дар вазни плюс 90 килограмм. одамое ки варзишгароне ки омадагиянд ҳамашон пурқувват ҳастанд, мехоҳанд пурқувватии худшонро нишон диҳанд. манфиати ин мусобиқаҳо дар он аст, ки мардум варзишгарон мебиёнд ҳавасманд мешаванд. карате киёкушинкай на танҳо барои мусобиқа баромадан, барои ба саломатии кӯдакон, барои бадана тоза нигаҳ кардан карате киёкушинкай машқ мекунанд. ба ҳамин хотир рӯз ба рӯз таваҷҷӯҳи кӯдакон ба карате киёкушинкай бисёртар шудааст. чун анъана маросими ифтитоҳи чемпионат доир шуд, ки дар он намояндагони ниҳодҳои варзишии меҳан ширкату суханронӣ намуданд. тавре медонем, ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ Федератсияи карате киёкушинкай фаъолияти худро оғоз намуда буд, ки яқинан то имрӯз дар тарбияу ба камол расонидани садҳо ҷавонони нерӯманд саҳми арзандаи худро гузоштааст. маҳз ҳамин нуқтаро намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ишора намуданд ва аз мураббиёну варзишгарон даъват ба амал оварданд, ки аз имкониятҳои мусоиди варзишӣ истифода бурда боз ҳам шарафи кишвари азизамонро дар асаи ҷаҳон боло бардоранд. ҳамзамон дар ин ҷараён ба хотир ҳамкориҳои судманд ва саҳм гузоштан дар рушди ин риштаи варзиш ба якчанд нафар сипосномаҳои Федератсияи карате киёкушинкай ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим гардид.
намоиши варзиши пешниҳод намудаи дастпарварони мактаби карате киёкушинкай низ хеле ҷолибу диданӣ буд. тавре медонем, чемпионатҳо аз мусобиқаҳои асосӣ дар дохили мамлакат ба ҳисоб рафта, ҳар як иштирокчӣ талош мекунад, ки ба натиҷаи дилхоҳ бирасаду имкони сафарбар шудан ба сабқатҳои ҷавониро пайдо кунад. дар ин миён кори сармураббӣ бештар хоҳад буд, ки Саидаҳмад Раҳмонзода ин паҳлӯи корро ба хубӣ медонад. дар ин ҷо хело ҷавононро дидастем, ки маҳоратҳои хуб нишон додастанд ва аз ин маълум мешавад, ки чӣ қадар мо мусобиқаҳои дохили ҷумҳуриявиро бисёртар гузаронем, ҷавонҳои мо маҳорату таҷрибаҳои худро баланд мебардоранд. ман ҳамчун сармураббӣ дар чандин мусобиқаҳо мушоҳида кардастем, ки варзишгарони берун аз шаҳр ҳам маҳоратҳои хуб нишон додастанд. аз он ҷумла шаҳри Ҳисор, ноҳияи Фархор аз вилояти Хатлон бисёр маҳоратҳои хуб нишон метавонанд, варзишгарои хуб доранд. хушбахтона дар шаҳру ноҳияҳо толорҳои варзишӣ зиёд шуда истодаанд ва барои ҳар як мураббӣ имконият ҳаст, ки шогирдони худро тайёр кунад ва ба чунин мусобиқаҳо оварда иштирок кунад. бисёр хушҳолкунанда аст, ки имрӯз волидон ба тамрину мусобиқаҳои фарзандонашон таваҷҷӯҳи зиёд медиҳанд, чун мебинед падару модарони зиёде дар толор нишаста ба варзишгарон ангезаи иловагӣ мебахшанд. бонувон низ ин ҷо сабқат намуданд, ки касбияти худро ба қадри тавон нишон доданд. имрӯз аз дастаи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ иштирок кардам ва ғолиби ҷойи аввал гаштам. мақсади мо аз ин аст, ки мо гулдухтарон метавонем омада машқу тамрин зиёд намоем ва ба дигар давлатҳо рафта ба монанди писарон мо парчами худро боло бардорем. мо мехоҳем, ки дар ин хел мусобиқаҳо шумораи духтарон бисёр шаванд. У нас сегодня очень много участников, которые хотят выиграть кубок, золотую медаль. И к тому же у нас все очень хорошо подготовились, все тренировались. Сегодня все отдадут очень много силы, будут очень хорошо драться, отдадут всего себя на этот чемпионат. И девочки сегодня намного больше пришло, сегодня около 6-7 девочек пришло, я так счастлива. С каждым разом я вижу намного больше участниц, новых девочек. Это так приятно, что девочки еще продолжают приходить, ведь не каждая девочка сможет выдержать такую нагрузку физическую. Ведь это тоже нелегкий такой спорт карате.
варзишгарони ноҳияи қубодиён дар ҳама мусобиқаҳои ҷумҳуриявии фаъолона ширкат мекунанд ки имрӯз низ ҳунарнамоии ҷолиб нишон дода дар чанд вазн ғолиб гардиданд. ما می‌دانستیم که در شهر دوشنبه چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید با کراته کیوکوشینکای برگزار می‌گردد و از همین سبب ما تیاری جدی دیدیم. یعنی در این مسابقه من با سه رقیب خود خواهازمایی نمودم و رقیب‌های من خیلی پرقوت بودند اما من توانستم که بر آنها یعنی غالب آیم. رقیب یعنی فینالی من خیلی پرقوت بود در حقیقت. او مرا قریب که شکست داده بود اما با یک اصول چی من او را فریب کرده یعنی با اصول موقعش ایجادم و سر آن ضربه دادم و از همین سبب با حساب وزری من پیروز گشتم. من از ناحیه شهرتوز یعنی از دسته خطلان یک اشتراک نمودم و جای اول را اشغال نمودم یعنی هم دسته‌های دیگر نیز دارم و یکی از آنها نیز جای اول را گرفت و باز یک همدسته من در بخوری فینالی قرار دارد. امیدوارم که اون هم جای اول را میگیرد. бештар гардидани шумораи хоҳишмандон дар ин сабки якҳарбаи шарқӣ мусобиқаҳои дохилиро низ ҷолибтар гардонидааст. тавре болотар ишора кардем, дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ намуди карате киёкушинкай ба хоҳишмандон омӯзонида мешавад ки дар чемпионат шумораи зиёди донишиён сабқат намуданд. وقتی که همخیلی مسابقات در تاجیکستان زیاد می شود ما تجربه ما زیاد می شود. ما امروز در وزن 65 کیلو زدیم. امروز خیلی رقیبانی وزنین داشتم و موقعیت من استادم سید احمد رحمانوف خیلی به من در تمرینان یاردم کرد و تجربه رو جای یکم شدم. از این بعد من میخواهم که تمرینات سخت‌تر کنم و بر خارج دیگر رفته همین بعد کشورهای دیگر رفته همین گونه سزاوار رو جای یکم شدم. албатта ҳар мусобиқаи дохилие ки баргузор мегардад барои варзишгарони навкор имкони хуби гирифтани таҷриба ба миён меояд. аксари иштирокчиёни чемпионати ҷумҳурӣ бори аввал ба майдон баромаданд, вале аз сабаби оне ки дар ин ришта тамрин мекунанд тавонистанд ки худро ба таври арзанда нишон диҳанд. ба хотири ҳавасманд гардониндани варзишгарон аз ҷониби дастандаркорон ба ғолибон ҷому камарбандҳо тақдим гардид ки ин раванд дар сабки карате киёкушинкай бештар ба роҳ монда мешавад. дар маҷмӯъ нафарони арзанда тавонистанд ки бо нишон додани касбияти болои худ соҳиби мақомҳои ифтихорӣ шаванду роҳи худро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамвор созанд. тавре болотар ишора кардем, охирҳои моҳи ҷорӣ дар шаҳри Тошкенти Узбекистон чемпионати Осиё баргузор мегардад ки махсусан ғолибони чемпионати Тоҷикистон сафарбар мешаванд.